сарпарасти барномаи чахчах гапучап ширкати тенниси тиҷӣ ва обҳои Анатис мебошад. Чист таган радникови ови чашма Анатис. Инҷаша бояд намуди бихӯрам. Хуш бояд бошам. Бамаза. Чиста барои одамое ки азарт мекунанд, хотиррасон мекунем дар канали ма, яъне дар чахчах гапучап официали конкурси хидм рафтаиста, яъне ки кафолат ва гарантияи ҳамин конкурси хидм. Дар конкурси ма нами BMW пятерка хосиятай дига сияҳаш бо чандтаи дига приза. Инсоное ки интереснаи конкурси ма иштирок кардан, марҳамат кунед, 1000 рубл кардид, метавонед соҳиби ҳамин BMW шавед. Марҳамат кунед. Рақамои Сбербанк ва рақамои WhatsApp. 1000 сума да Сбербанк мепардоед ва чекша дар WhatsApp роӣ мекунед. Ҳаматонда бурдборӣ. Franchi now, mali.